ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Топови ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблейд нақшаи ҷангии худро дар ҷанг зидди Бенуа Сен-Дени гуфт: рақиб хеле хашмгинона меҷангад ва фикр мекунам ки ин рафтори ӯ ба ман ғалаба меорад, чунки ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар гӯштин иштибоҳҳои калон мекунад. Ман аллакай дида истодам ки чӣ гуна ӯро нафасгир мекунам ё ӯро ба нокаут равон мекунам. Яктой аз ин ду корро ман ба анҷом мерасонам, гуфтааст Пимблейд. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Педи Пимблейд ва Бенуа Сен-Дени дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 329 мешавад, ки аллакай шаби 11 ба 12 июл баргузор мегардад. шахсоне ки хунукзадагӣ зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. ситораи калони UFC Конор Макгрегор рақиби пешинаи худ Ҳабиб Нурмагомедовро танқид кард. ана ҳамдастаи ӯ Ислам Махачевро бошад таъриф кард. ҳабиб дар ин варзиш ягон кор кардагӣ нест. 13 муҳориба дар UFC тамом, танҳо 3 муҳориба зидди рақибони машҳур. ӯ бо ман ҳамон вақте ҷангид ки ман аз яхтаи худ ба ин ҷанг баромадам, ки дар он ҷо ман бисёр корҳои нохуб мекардам, бисёр майнӯшӣ мекардам ва мушкилиҳои хеле калон доштам, суду судбозӣ ва дигар мушкилиҳо. ман 2 сол ҷангидагӣ набудам, $200 миллион кор карда будам ва ба ҳама ин нигоҳ нокарда бо ӯ 4 раунд ҷангидам. илова бар ин бо ангушти шикаста. ин чизро дар филми ман дида метавонед, ки 3 ҳафта пеш аз муҳориба ангушти пои ман шикаста буд. ҳозир ӯ дар куҷост? Ӯ несту нобуд шуд. ман ӯро ҳатто дар рӯйхати беҳтаринҳо ҷой намекунам. ӯ ҷуръат надорад, одами беҷуръат. ӯ дардро тоқат карда натавонист ва ин шармандагӣ аст. ман оиди ӯ ҳатто ягон чиз гуфтан намехоҳам. ягон вақт дар вазни болотар ҷангидагӣ нест ва доимо вазни даркориро карда наметавонист. танҳо 3 муҳориба бо рақибони машҳур, ягон финиш надорад, ягон нокаут надорад. ӯ чанд нокаут дорад? 3 то ё 4 то. агар ман вақти худро дар тамошои муҳорибаҳои ӯ сарф мекардам, пас аз зиқӣ меафтидам. ӯ ними карьераи худро дар созмони падараш гузаронидааст ва ӯ бо шахсоне ҷангидааст, ки рекорди 0-0 доштанд. ислам аз ҳабиб болотар аст. аз рӯи дастовардҳо ӯ болотар аст. дар ду вазн ҷангидааст. аниқ ӯ болотар аст ва ӯ ҳоло ҳам дар ин ҷо аст ва ҳоло ҳам баромад карда истодааст. одамони дар гирдибудаи ӯ мехоҳанд, ки ӯ карьерашро ба анҷом расонад, лекин ӯ ҳоло бисёр кори дигар карда метавонад ва ӯ бояд ин чизро фаҳмад ва идома диҳад. ман ӯро аз ҳар дуи ҳамдастаҳояш Ҳабиб ва Кармия дида болотар мемонам, гуфтааст Макгрегор. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Конор Макгрегор ҳоло ҳам Ҳабиб Нурмагомедовро бад мебинад, лекин ба ҳар ҳол вақтҳои охир Макгрегор Ҳабибро таҳқир накарда истодааст, чӣ гуна ки пеш ӯ ин корро мекард. дар пеш Конор Макгрегорро муҳориба зидди Макс Холлоуэй интизор аст ва Шон Омели боварӣ дорад, ки Конор Макгрегор боз ҳамаро ҳайрон мекунад. медонед, шахсони ба монанди Макс аз сар додани зарба наметарсанд ва ин чиз барои ӯ хатарнок шуда метавонад, чунки зарбаи Конор расад, пас ту нокаут шуда метавонӣ. лекин ҳамчунин ин кор барои худи Макгрегор низ хатарнок аст. агар ӯ ҳамаи қувваи худро дар зарбааш сарф кунад ва нокаут карда натавонад, пас ӯро мушкилиҳои калон интизор аст. лекин ба ҳар ҳол ман ба ғалабаи Макгрегор боварӣ дорам. прогнози ман нокаут дар 12 сонияи якум раунд, гуфтааст Омели. дӯстон, ба фикри худи шумо дар ин муҳориба ки ғолиб мешавад, Конор ё Макс? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.